Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Варзоб тарафи Душанбе. Кадом деҳа буд ака? Деҳаи Алхуч. Аз Россия буқои зоти гӯшти омадагиай бародаро. ҳозир дар давоми видео ҳамаи маълумотоша метем. Ай чанд кило то чанд кило, нархошам ҳатман гап мезанем. мана кадом пародо ҳаст, чӣ хелиам буқо, ҳамаи маълумотоша якта ба якта гап мезанем. Навора нагзаронда то охир тамошо кунед. ҳатман видеоҳора, ҳамин видеора ба касоне ки буқои зотӣ кофта гаштиянд роҳӣ кунем, ба бародароне ки буқабонӣ мекунанд авоёда ҳатман бираса. навошам навора сар мекунем дӯстони азиз. Иҷа пародои мана швед будааст, гирифорд будааст, сементал будааст, лимузин будааст, ангус, карпато. Ино молои Россияам бародаро. Ҳамаш ай карантин чотка гузаштагӣ. Нашуд хӯрдан, саломатиш ҳама тарафа ай санҷиш гузаштагӣ бародаро. Бо дили пур харидор кардан мегирем. Мана балетчикои гирифорд бисёр кас мепурсанд. Лимузин бисёр кас мепурсанд. Мана чорнапёстори галштинам якта дута будай. Калонош хел сетай чортай да мақсад. Дигарош айни барои ҳамин бастанай. Якта ба якта шу тамошо кунед. Ози ба қадри имкон ай байни буқо гашта нишон метам. Ҳамаша мана аҳамият дем бародаро. Миён дароз, ғавсиштам ғавс. Инора даруни оғул dabдай берун бировардем. Паҳмиштам паҳмай. буқои аҳлда барои бониям ҳама тарафа сатфоиза мешавад. Иншолло ино мана карпатои сиёҳ. Ана инош ангус мана. акнун нархша аввали видеода гап занем. У навоё лимузин бо ишамам хел лимузини чалиш. нархош бародаро килобаркаш будааст. вазни зиндаш ай 300 кило то 600 килора. Калон-калонош камай гуфтем ки 3 та ё 4 та будай. Дигарош килошон сабуктара, шумодам сабук меғалта харидородам. Ин буқо иншолло айнан барои бародарони зотпарвар мана ҳаракат кунед. Шохдоршам ҳаст, калошам ҳаст. нарх навоша гап мезанем бародаро. нарх навош килобаркаш будааст. 65 сомония. Тарозуда монда метияд, тарозуда ҳаминҷа ҳаст. 65 сомония. Калоноша бо ячи муомила мекунад. Калоноша яъне средниёш ҳам 65 хай дилша ёфтем бо ягон су муомила мекунад. Бе савдо намешава сиравно. Вобаста ай муомилаи худтон савдои худтон. Савдоро хушрӯ кунем, бо хушрӯ арзон карда мегирем. нашоти даставкаш бародаро. Даставкаш ай 4 та боло боша худи ҳамин соҳиби моло ташкил мекардаст даставкаша. агар якта дута боша, раҳои дури дур боша бо маслиҳат мекунем да вақти савдо да. мисол дута буқара ё якта буқара бигира худи 300-400 километр бара вай туғри намегира. ҳамира вақти савдоду рачототона мегирем. ҳамин 4 та зиёд шид гуфт даставкаша ташкил мекунем. мана балетчикои гирифорд маромад ҳаракат кунем. суроғара як бори дига гап мезанем. ноҳияи Варзоб тарафҳои Душанбе. бо ина рақамҳо дар рӯи экран мешавад. Телефон, ватсап алоқа биромодан мегирем. мана балетчикои лимузин. бародаро ва як масъалаи дига анами бисёр кас молоро мо мебирорем менависанд дар комментарий қиматаи хелай бародаро ҳами ҳама одамгарӣ дора, муомила дора, занг мезанем. дар видео дига нарх мешава, савдода дига нарх мешава. занг мезанем, савдо мекунем бародаро. савдо мекунем. иншолло бозорам хеле кӯбӣ. саҳар як нарха бо хушрӯ савдо мекунад. дилша меёва молдора бо хушрӯ муомила карда метиҳад. барои ҳамин гапҳои ҳар хела дар кор нест. бо видеои гузаштанам гуфта будем як масъалаи дига бародаро дар ҳамин инстаграмо бисёр ҳамин рекламаҳо мебирояд. ай Беларусия $3 оварда метем меган ҳавоёда чанд кас фребша хӯрдагиай. барои ҳамин налички моли ки дар Тоҷикистон даромадагиай ҳаракат кунед ай ҳамон молҳои даромадагӣ бигирем.
чанд кас занг зад, ин қасон партофтем, уқа партофтем, гум шидан, ғоиб шидан. худшон ай Беларусе мегиранд, лекин рақамош Қазоқистон ай ҳар хел машинико пайдо шудага. Барои ҳамин молое ки Тоҷикистон даромадага нале чӣ ҳаст мана монанди ҳамин моло боша. Адресош аниқ, соҳибош аниқ, одамои боварӣ. Бемалол ай телефонам метавонед омада худтон бинед. Чӣ хеле маъқултон боша. Имконият дошта бошед, омада бинед. Имконият надошта бошед, ина ман такрор байни буқо гашта сёмка мекунам. хушро бинед, скриншот карда мепартед, фалон буқа дар кора заказ мекунед. Я чи маслиҳат карда бо бурда метия. Мана бародаро ҳаракат кунем, бо тиктоктам, инстаграмдам видеоша гирифта мемонем. Мана инора гирифта бандам, бародароне ки буқои калон мебанданд. иншоалло ки дарав результати хуб метия. Мана ино чӣ хеле гуфтем, ина шохдорошам ҳаст, калошам ҳаст. Марҳамат. Балечкои швед боша, шведшам ҳаст. Мана ино темболи ино бо раг гашта омадагиай. Як ҳафта, яки ним ҳафта раг гашта омадагиай, оли кам-кам ваиш ҳаст. иншоалло ки як ҳафтада ҳамаш руст мешавад. барои ҳамин бо дили пур гирифтан бигиред. Нашод саломатӣ хӯрдан ҳаматарафа бо дили пур. хоб навора дароз намекунем бародаро, ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. касе бигира барака ёва, она хел машалло гирифордои зур будааст. хонаш пури говмол шава. лайко ёд намрояд бародар, касе то охира то ҳамиҷаро тамошо кард, рақами 24 дар комментарӣ нависед, чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмед. саломат бошем бародаро, ҳаммада барои кор.